Хуш омадем ба барномаи шумо. Чӣ хел ба ин соҳа шумо даст Қаша фаҳмидем, ки мо имрӯз дар бозпурсӣ қарор дорем. Бале. Хушбахтона, ман писарбача ки будам ва ё хуб хат бад розӣ. Чаро аз театр рафт? То ба саҳна ман ба нақши шоҳ расам, ишкамам нағора мезанад дар ёди нон. Ин корҳоро ба ӯҳда бигирем, мо ба театр мо хиёнаткор мешавем. Мебарояд майдон, рақиб нест. Хушбахтона, на ҳама кас ба театр меравад. Ин хушбахтӣ аст, на ҳама кас ба театр меравад. Хушбахтона? Хушбахтона. Чаро хушбахт? Шуҷоат худашро бисёртар омӯзгор медонад ё ин ки ҳунарманд? Ин дар зиндагӣ гап намезаи. Хеле одам боша, гуфт: «Дига файрӯзш накунем, бишина қатимо». Куҷо донад бедилҳо дили мо, ки ҳар як хандаи мо дард дорад. Мардум хомӯшона мегиранд, тамом. Зани ман аз ноҳияи Ёвон, оилаи додарам дигараш аз Ванҷ, яки дигараш аз Хуҷанд, яки дигараш аз Кӯлоб. Нақл мекунӣ? Ман бешӯхӣ намегӯям. Нақл мекунӣ? Агар мара ҳозир ки аз студия пеш кунӣ, ман наметавонам. Ман бешӯхӣ мегӯям, ман нақл Хез кардан рафт. наметавонам. Хез. Ина. Тамом. Новое радио.